имрӯзҳо дар шаҳру ноҳияҳои кишвар дар доираи озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман тадбиру чорабиниҳои мухталиф доир гардида истодааст. Масъулини ноҳияи шаҳри Нав низ даври ноҳиявии озмуни мазкурро дар сатҳи зарурӣ гузаронидаанд. Нахуст дар тадбир масъулин зикр доштанд, ки даври интихобии озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман дар муассисаҳои таълимӣ ва китобхонаи ноҳия дар сатҳи баланд баргузор гардид. ғолибони ин марҳила аз рӯи номинатсияҳо ба даври ноҳиявӣ роҳ ёфтанд. ҳамзамон гуфта шуд, ки озмуни мазкур барои баланд бардоштани савияи дониш ва малакаву маҳорати насли наврас саривақтӣ буда, барои ҷаҳонбинии кӯдакону наврасон таъсири мусбат мерасонад. озмун барои тамоми тоҷикистониён ва барои мо метавонад, ки моро ба рӯҳияи ватандӯстӣ ва меҳанпарастӣ тарбия намояд. ва боварии комил дорам, ки дар ин озмун иштирок варзидам ва ба даври дигараш рохат мегирам. мо миннатдории худро ба асосгузори сулҳу ваҳдат, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонем, ки барои мо наврасон чунин озмунҳоро ташкил карданд. мо метавонем, ки ба ин васила донишу маҳорати худро бисанҷем ва ҷаҳонбинии худро зиёд кунем. бояд иброз намуд, ки дар тадбир дар баробари кӯдакону наврасон калонсолон низ ширкати фаъолона намуданд. мавриди зикр аст, ки озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман аз рӯи 5 номинатсия аз қабили шоирӣ, ровигӣ, сарояндагӣ, навозандагӣ ва оҳангсозӣ ба роҳ монда шудааст. лозим ба зикр аст, ки иштирокдорони ин озмун зиёда аз 40 нафар буданд. ҳар як иштирокчӣ тибқи талаботи низомнома ҳунару маҳорати худро ба ҳамагон нишон дод. рахшанда ахтаронем, аз насли ориёнем, фархунда тифлаконем, хушбахти ин ҷаҳонем. ай хуб кишвари ман, маҳбуб сарвари ман, аз файзи сулҳи кишвар, аз оқилии сарвар, чун ғунчаи шукуфон, гул кардаем саросар. қобили зикр аст, ки ҳар як номинатсияи пешниҳодшуда аз иштирокчиён малакаву маҳорати касбиро талаб менамояд. ширкатдорони ин ҳамоиш низ тавонистанд то андозае аз иҷрои шартҳо бароянд, вале мушоҳида низ карда шуд, ки бештари иштирокчиён ба ин озмун тайёрӣ хуб надида, ҳангоми баромад ба хато гироҳ доданд. ҳайати ҳакамон ба ҳунари иштирокчиёни озмун софдилона баҳогузорӣ карданд. бояд бигӯем, ки дар озмун бештар номинатсияҳои шоирӣ ва ровигӣ ихлосмандони зиёд дошт. меболам аз он, ки тоҷикистон дорам, пешвои азизу беҳтар аз ҷон дорам. меболам аз он, ки мавлавию саъдӣ, ҳам ҳофизу рӯдакиву хайём дорам. дар номинатсияҳои зикршуда ширкатдорон шеърҳои эҷодкардаи худро пешниҳоди аҳли нишаст карданд. номинатсияҳои дигари озмун низ тибқи талабот гузаронида шуд ва иштирокчиён то ҳадде аз камбудии худ бохабар гаштанд. ҳамин тавр дар интиҳои ҷамомат беҳтаринҳо аз ҷониби ҳайати ҳакамон муайян гардиданд. дар интиҳо аз ҷониби ҳунармандони қасри фарҳанги ноҳияи шаҳри Нав барои болидахотири иштирокдорон суруду навозишҳои ватандӯстона пешниҳод карда шуд.